ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 11та хона, замин ва квартираҳои нав раво карданд ки мо қабул кардем, пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. 11та хонаҳои нав соҳибошро раво карданд ки бениҳоят нархҳои арзон аст. агар шумо дар амхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марамат шумо сурат маълумотша дар ҳамин номерои экран буда WhatsApp имо доро экран мо дар видео оянда инамхе рекламаш мекунем. дар имрӯза навор хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Ленинский район Рӯдакӣ, аз шаҳри Душанбе, аз Ваҳдат, аз Ҳисор ҳаста квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе, аз шаҳри Бухтар, обшим аз территорияи Фархор, Хобкулоб, Файзобод, обшим аз шаҳри Ноҳияҳо бениҳоят хонаҳои арзон ҳастанд ки 11та хона ва квартира. خب کورس امروزه باشد 1000 برابر است به 165 سومونی نوار اثر میکنه مرامت رفته. یکم خونه فروشی نزدیک حولگی امروزه است دوستان قرار دارد در نویه رودکی در لینسکی رایون در دهه دریاباد گفتگو است صاحبش پیش مکتب مسجد و مغازه نزدیک. یک سوتیق زمین محصول دارد که دو در خانه‌چه کدگی است که آب سویچ است گیردش مکه و دوروزچه دارد. حجت‌های خانه میگه 100% نرخش بنیاد ارزان 65 روسومانی است دوستان که باز معامله میشود. از نویه رودکی لینسکی رایون نویه دریاباد پیش مکتب مسجد همه نمود ترانسپورت نزدیک است. нархи 65 русумонӣ аст ки хонаи коробка аст ки времика уже метавонед ки шумо як ранг бор карда зиндагӣ кунед. бо ҳамира муомилаи ҳуҷҷатош ҳам 100% будааст. خب این همین رقم ها مگافون توجیکستان است پایستانی کار میکنه و این رقم ها شده هم ایمو هم واتساپ پیوست صورت آدمانی که خریداری کانکت نباشه میگه باز معامله میکنیم. دوستان عزیز در کامنت خواهش میکنن که از میان رودکی خونه ارزان مونیم اینا خونه ارزان شما که واریانت های خوب است خیر مایدان باشه که نرخش ارزانه با همیرم معامله میکنن. یگو معلومات ایلاوگی اگر خواهید فهمیدن همین رقم ها شده زنگ زنید شما داماشا فهمیده میکنن مرما. مگذاریم بعد دیم خونه فروشی. باز یک خونه فروشی نزدیک حولگی است دوستان قرار دارد در نویه رودکی در لینسکی رایون در سنتری لنینگراد گفتگو است پیش مکتب بالنیسا و مسجد پیش حمام و جماعت جوش جای نغزه میگد خونه آب سویت همش قاعدوی ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардага дӯстони азиз ки гирдаш маҳкам дарвоза часпондагӣ аст пеши мактаб балниса ва ҳамон ва ҷамоат. документош намегӯяд автосервис мегӯяд яъне қайд кардагӣ дӯстони документои ҳамин хона ҳамчун автосервис яъне қайд кардагӣ аст. агар шумо ягонашо нафаҳмида бошед шумо занг занед шумо да фаҳмода метиҳам. дастфирошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 160 русумонӣ боз муомила мешавад. 160 ме кадоме ки мехара арзон мешавад. даврӯзаи нав часпондагӣ ду дар хона аст дӯстони азиз коробка боз гирдаш маҳкам ахи времика обшим дорад. ҳам як дар теза мечаспонед як ранг бур мекунед медорен зиндагӣ мекунед. полни худ гирдаш маҳкам мактаб мағоза ҷош бениҳоят хуба мегӯяд. خب این همین رقم ها هست مگافون پایستانی کار میکنن و این رقم ها شده هم ایمو هم واسه پیوست دارد کدام تو که میخریم با 160,000 سومونی معامله و ارزانی خوب میشد البته زنگ زنه. مگذاریم با سیم خونه فروشی. باز یک خونه فروشی نزدیک حولگی است دوستان که سیم خونه فروشی که از تریتوریای رودکی بعد دالشش با دیگه خونه ها خونه فروشی قرار دارد در نویه رودکی در لینسکی رایون دهه دریاباد دوستان عزیز جای خوبش داره. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки хона полни худ бо ғишти пухта карда аст ки гирдаш полни худ маҳкам. даруни хонаҳо мегӯяд шкатур кардагӣ аст светош гузарондагӣ аст об качалка дорад ҳамом ошхона дуруст аст боз подвал дорад дӯстони азиз боз як хонааш дар тирезаҳо часпондагӣ аст. ин суратҳои пешинаша не ки суратҳои нав агар хоҳем шумо да гирифта мепартоям. подвал ошхона ҳоҷатхона ва дӯстони азиз ҳоҷатхонаам дорад ки ҳамаш ҳаста. гирди хона полни худ мавқеъ. и асосан ҳамхали видео сёнка дорад агар хоҳед видеоша шумо да раво мекунед пурса мо вақт надоштем ки видеоша мақсад дар иҷа монем. нархи хона мегӯяд 270,000 сомонӣ аст боз муомила мешавад ва рақамошон мегафони пазистани кор мегӯяд имо ватсапам пайваст дорад 270 муомила дорад. гирдаш маҳкам мактаб мағоза ҳамаш дар наздик. дӯстони азиз ҳамин се хона ки мо модем ҳар сешон мақсад дар ҷои беҳтарин дай кан карда муомила арзон мешавад. кадом то мехоҳед маромат занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ.
як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар маҳаллаи дӯстӣ пушти вокзал дорад. ҷош ҷои беҳтарин аст, ҳамаи самт рафта мешавад. ҳамагӣ 1.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр аст ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. хона дӯстон азиз ду ошхона аст ки баня, панья, кухни, ҳоҷатхона, мебел, кондитсионер, термис, парда ҳамаш қатиш метиҳам. хона ремонт кардаги аст, хонаи ду ошхона аст, ҷош ҷои беҳтарин аст, термис, оби гарми хунук ва рӯи ҳавлиш полни худ битон, боз чойлоби ангур. чизое ки ман номбар кардам қатиш мегад места мақсад инам хеле кухни, гарнитур, мебел, кондитсионер, термис, пардамаш қатиш падарка. рӯи ҳавлиш битон, рӯи боз чойлоби ангур, гидаш макам 1.5 сотиқ замин ва обсветаш пастяняй. пеши вокзал, ҷош ҷои беҳтарин аст, сентри шаҳр. дастфирош намегад фурӯхта мешавад бо нархи арзон аст ки 240 000 сомонӣ аст, дӯстон аст ки бо муомила мешавад. ай шаҳри бохтар хеле нархҳо ёфтан ба пӯши хона қинай. 240 таш кадоме ки мехара бо арзон мекунам. хоб ин ами рақамҳо шуда рақамҳои мегафон Тоҷикистон позитсияни кор мекунам ва агар хоҳед ин рақамҳо шуда ватсапам пайваст шудем ки аз ҳама хубаш прамои да ҳамин рақамҳошон занг занед. беҳад мега сирошна пул дар коре ба хотир арзон фурӯхта иқа хонаи тайёр ду ошина дар нархи 240 000 сомонӣ ки нархаш бениҳоят арзон аст. марамат дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар ҷамоате ки деҳаи Усто Шамс гуфтага аст соҳибуш. ноҳияи Файзобод ё ки деҳа ё ки ҷамоати Усто Шамс. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ аст, дӯстон ки бо калидор, боз бо ғишти пухта, боз як ҳамаз дигар аст, шебен ҳам хеле чизо дорад. хонаи проектҳои кушод, проектҳои навак аст, қатиш мобайни калидор ва ай ду пара як хонаи калон калон, якта меҳмонхона, якта хонаи обшак мобайни калидор. хона полни худ бо ғишти пухта кати бардошта аст, боз хеле ҷош бисёр битон кардаги маҳкам. як ҳамаз дигар шебени майдан дорад. дастфирош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ, дӯстон азиз ки бо муомила мешавад. 80 000 сомониш мегад, сирош намегад, бо арзон мекунам. якумаш дар рақамҳои Тоҷикистон кор мекунад ахир 48 ва дуюмаш рақамҳои Россия аст ки инашам кор мекунад, инашда ватсапам пайваст дорад. метавонед ки аз ҳамин ду рақамҳо маълумотҳои бештараша гирен. об ва сфедора гирдашта полни худ одамо зиндагӣ доранд. нархаш бениҳоят арзон аст, дӯстон азиз, вариантҳои худтона айдаст натиҳен. ба кадоме ки аз ноҳияи Файзобод хона дар кора ина марамат занг занед. дӯстони азиз, шумо дам агарам хеле хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан дошта бошед, марамат сурат маълумотшо рой кунед, мо фурӯшта мегузорем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи кушониён гуфтага аст соҳибуш. шаҳри бохтар, шаҳри бохтари пешина, яъне ки номи пешинаш бохтар аст, номи ҳозираш ки кушониён мешавад. ҳамагӣ 9 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, ҳоҷатхона, ошхона, баня, дегдонхона ва дарахтони мевадиҳанда, обсвечам ҳаст. дӯстони азиз, хона хайр ремонташ средня ремонти замонавӣ надорад, ки барои зиндагӣ 100% мешавад. наздикии мактаб, масҷид ва мағоза лаби арқча. нархи хона мега 150 000 сомонӣ аст, бо арзон мекунем, омода мегад аз пеш бинен. қай территорияи ноҳияи кушониёнам хеле калон аст, ки нагуфта ки иминак ҷоштай кадоме ки аз ҳам территорияи бохтар кушониё ки хонахар бошад, қатшо тамос гирифта аниқ маълумотша пурсад. рақамҳошон аст, рақамҳои билайни Тоҷикистон кор мекунад, бештар маълумотҳои пурра аз соҳибашон. дӯстони азиз, кадом намуди хонаи заминӣ, квартира, мақсад хоб ягон намуд чизе ки замине ки лозим бошад ба шумо дар комментария нависед ки аз куҷо мехарем, то чанд сомона, мо агар ёфтем якум шумода пешкаш мекунем. фақат шумо лайкора занед, фаромӯш накунед ва агар ки имконият бошад ҳамин навори моро дар ватсапа, имои, телеграма, инстаграма, тиктока, фейсбука дар куҷо метавонед падилсаш кунед. мо дар хизмати шумо чӣ хона ки лозимад дар комментария нависед пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, ки аз территорияи Душанбеи пойтахт дар райони Сино дар кӯчаи Навбаҳор гуфтага аст, Навбаҳор 2, гиперазем, гарадо, гардиши заправка.
сехонага квартира ҳастае ки дар якум ошӯна қарор дорад 60 квадрати метре бо свет таъминаса ҳоҷатхона ошхона баня дӯстон азиз ремонтш мега хаб безед средняне ки барои зиндагӣ 100% мешавад ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% дар номтон карда метиҳанд нархи квартира дӯстон азиз 300 тай бо муомила мешавад шаҳри душанбе райони сино кӯчаи навбаҳор 2 гипразем гарадо гардиши заправка пеши части 201 дивизия гуфтагааста сӯйбӯш мағоза банк аптека ҳамаш дар наздикииш хоб аста рақамҳои билайн кор мегӯяд кадоми шумо ки мехаред маромад занг занед мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт дар жилимастив гуфтагааста сӯйбӯш духонага квартира ҳастае ки дар якум ошӯна қарор дорад 56 квадрати метре боб свет таъминаста ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ремонтош беҳтарин ҳамаи шароита дорад шаҳри душанбе дар жилимастив пеши наздикии мактаб садиқ бозорча ва дигар чизо мегӯяд дар пешшаҳр дастрош намегӯяд квартира фурӯхта мешавад бо нархи 345 русумонӣ боз муомила дорад яъне ки 345 русумонӣ дӯстон азиз бо баъзе чиёш ва хона мегӯяд ҷои беҳтаринаи арзандае духонага якум ошӯна 56 квадрати метре ҳай кадоми шумо ки харидане ки бошед рақамҳо шояд мегафон кор мекунад маълумот бештари маълумота гирем мегзарем ба 9-ум хонаи фурӯшӣ боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ поёни корбон маҳаллаи чимтепа назди мактаб ҳамагӣ 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хонаи калон кардагӣ ҳастад дӯстон азиз ки якта калидор якта ошхона баня кухнӣ дорад дӯстони азиз хонаҳо баъзеҳошон ремонт кардагӣ ҳастанд баъзеҳошон не хаиша бо хитон маълумотои бештараша мегирем мақсад хонаҳош тайёр аст яъне ки баъзе мисол кухни баняш ремонтош шурӯъ нестае гирди хона полни худ маҳкам рӯи ҳавлӣ ҳастае буручатка чиндагӣ дар тизаҳои нав обши хонаҳо дуруст тайёр яъне ки ҳамин яда кухниёш камтар ремонтош средняе шаҳри душанбе поёни корбон маҳаллаи чимтепа назди мактаб мегӯяд масҷид мағоза мактаб ва дигар чизо дар наздикии шаҳр хона мегӯяд дастфирош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 335 русумонӣ боз муомила мешавад 335 русумонӣ нархиш амира соҳибаш мондагае кадоме ки наличӣ мехарад арзонтар метиҳанд маромад дигар маълумота аз соҳибашон гирем мегзарем ба 10-ум хонаи фурӯшӣ боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт гуфтагааста дар кӯчаи гравзавод ҷои беҳтари поёни корбон иншаам 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки седар хона кардагӣ ҳастае ки якта калидор якта ошхона баня кухнӣ дорад дӯстони азиз аниқтараш мегӯяд 1.5 сотиқ мегӯяд қариб 2 сотиқ заминае седар хона кардага якта калидор ошхона баня кухнӣ ва дӯстони азиз баняи замонавӣ кардагӣ ҳаста берун борун ҳамаш мегӯяд ҳам об айдур ҳам айдурун ҳамаш дур берун об пайваст кардагӣ ҳаста ҳамаи шароитҳои беҳтарин кардӣ баъди семен бозор мегӯяд роҳи гравзавода саршавида медора мегӯяд ҳамин хона лаби роҳ да мегӯяд ай пеши таксиё мисол ай роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ як камтар дарунтар ҳастае нархи хона мегӯяд 368 русумонӣ аст дӯстон азиз бо муомила мешавад 368 русумонӣ савдо дорад бештари маълумоти худатон гирем мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон ки аз шаҳри душанбе бо нархи арзон хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони фирдавсӣ пеши корвон хобкӯчаи гравзавод поёни корвона мегӯяд аз рӯи калон мегӯяд ҳамагӣ 2 километр роҳ то хонара обшуми 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як дар хонаи времека дагӣ аст ки хона дар тиреза часпондагӣ аст барои зиндагӣ 100% мешавад гирдаш полни худ маҳкам об свет пайваст дорад боз ҷои хонакунӣ обшим кушод дорад ҳамагӣ 3 сотиқ замин якта хонача об свет гирдаш маҳкам поёни корбон кӯчаи гравзавод аз рӯи калон мегӯяд аз пеши таксиё юсу ҳамагӣ 2 километр роҳае дастфирош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 140 русумонӣ ки боз арзон мешавад 140 таме кадоме ки мехарад омада бинам муомила дорад дӯстони азиз вариантҳои хуб аст айдасати маромад занг занем ва ин буд навори имрӯзае ки хонаҳои фурӯшии равон карда пешкаш накардем то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи